соли барориш навсон ин ҳолати балонош ин оинаҳои сиёҳшиша ин то ки мӯҳлатор мӯҳлаташ ина акоҷон то ноябр то ноябр буда мӯҳлатҳои оинаҳои сиёҳшиша санҷи техникиш чие техасмоти техасмотираш 8 моҳ аст техасмоти ба 8 моҳ мондагӣ ҳозир аз дохили салонаш барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет коробкаш механика инҷа CD-плеер дорад пробегаш 308 000 километр пробег ёдовар мешавем ин мультирёл будааст дӯстон ин ҳолати салони мошин аввали сиденьҳо рӯи каш кашидагӣ ин ҳолати салони қафои мошин яку ҳашт рампаш кристалл ягон компюташ не ягон газ бензин газ бензин расход чӣ қадар расход 10 та акоҷон 10 та расход 10 та ва 100 та будааст рангаш дӯстон кристалл акоҷон рангаш кристалл 47 000 гуфтосем 47 000 бо мана телефон кунтон савдо кида мешавад нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад телефонтон чанд ако 11 275 473 11 275 47 маҳрама занг зентон бо арзон кида ветия мана Opel Zafira соли барориш 2000 дӯстон манин намуди бернаи мошин комплектасияш ана Edition манин намуд аз қафои мошин дохили салон 4 электропакет оина чош электроника коробкаш механика дӯстон инҷа магнитофон дорад мультирёл пробегаш 165 000 километр пробег ин ҳолати салони мошин боз инҷа люкан дорад ин ҳолати салони қафои мошин мотор 1.8 1.1 сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 расход чанд та расход ако газ киди чанд та мегардад 10 та газда 10 та киди 90-100 километр мегашад дӯстон консернерошам кор мекунад аккумуляторошам нав нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 749 94 94 Zafira B соли барориш 2007 манин намуди бернаи мошин дӯстони азиз манин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 2 электропакет оина чош электроника коробкаш механика инҷа CD-плеер дорад дӯстон 2 сиденияҳои пеша багриф сидени сентр замок режими спорташа борташ компютер климат контрол манин мультирёл рӯлошлиф пробегаш 177 000 километр пробег ин ҳолати салони мошин ин ҳолати салони қафои мошин мотор 2.1 дӯстон директаш ин ҳолати мотори мошин
нархи мошин 55000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 200 38 38. Zafira Elegance соли барориш 2000. این حالتی بالوناش این نمودی بیرونش دستان یعنی نمود از کفای ماشین حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم. داخلی سالن 4 الکترا پاکت коробкаш механика اینجا USB پلیر است دستان пробегаш 273000 километр пробег мульти руль این حالت سالن ماشین باز اینجا لوکام دارد این حالت سالن قفای ماشین мотор 1.8 1.1 сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 расходаш 10 та газгиди 85 90 километр мегардад дӯстон. ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 50000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 779 40 06. Zafira B соли барориш 2006 дӯстон. мошин гаштагӣ шаҳри Чкалсбе гаштагӣ ҳуҷҷатош 1 солина. манин намуди бернаи мошин манин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. داخل سالن 2 электропакет این oynachoy пешам электроника коробкаш механик дӯстон CD плеер нора сентр замок мультирол рӯлош лифт пробегаш 310000 километр пробег кондиционерош кор мекунад кондиционерош 100% кор мекунад. این ҳолати салони мошин аввали сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ این حالت سالن قفای ماشین دستان мотор 2.2 1.1 сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 расход чиқадар 90 та расходаш 10 та газки 90 километр мегардад дӯстон. нархи мошин 55000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 701 08 57. Zafira Comfort соли барориш 2000 дӯстон. намуди бернаи мошин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет oynachoy пешам электроника коробкаш механика дӯстон инҷа CD плеер норад пробегаш 583000 километр пробег рӯлош мультирол. ин ҳолати салони мошин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. салоношам хуб мотор 1.6 1.1 сӯзишвориш газ бензин расходаш 10 та газки 100 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 47000 сомон будааст дӯстон. ҳуҷҷатош 1 солина. Zafira B соли бароришаш 2008 дӯстон.
ماشین وگان می باشد. حجتاش 1 سالانه. یعنی نمود بیرنه ماشین نمود از کفای ماشین منه کفاشه هم برای کشاده موندگی. حاضر از داخل سالن برای شما معلومات بدیم. داخل سالن 2 الکتروپاکت منی oynachoy پیشم الکترونیکه. коробкаш механика, менже CD плеер дорад, сентр замок, мультирол, руло шлиф, пробегаш 25000 километр пробег. Мени ҳолати салони мошин. Мени ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Салонаш ҳам ҳолаташ хуб. мотор якуна сӯзишвориш дизел дӯстон. расход номаълум, хусусиан вагони мошин номаълум расход дошт. мин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 50000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 49 74 92 776 40 66.